шумо мехоҳед дар соҳаи кишоварзӣ дар британияи кабир тавассути барномаи раводид барои коргарони мавсимӣ кор кунед. барои ин шумо якчанд нуқтаи калидиро бояд донед ки ҳангоми муроҷиат тавассути ин барнома худ ва пулҳоятонро бехатар нигоҳ доред. тамоми маълумотро дар бораи кор дар британияи кабир бо диққат омӯзед, хароҷот ва даромади худро ҳисоб кунед ва бо онҳое ки аллакай барои кор ба британияи кабир рафтанд инчунин бо оила ва наздикони худ суҳбат кунед. пулҳои худро бехатар нигоҳ доред. шумо набояд ба миёнравҳои қалбакӣ муроҷиат кунед. шумо бояд танҳо барои раводиди худ хароҷоти коркарди раводид ва чиптаҳои сафар пул пардохт кунед. барои ҳамин гуна кӯмак ба профорс муроҷиат кунед. аз маълумоти нодурусте ки шумо метавонед дар интернет пайдо кунед худдорӣ кунед. танҳо сомонаҳои расмии иртиботии профорс, ҳукумати тоҷикистон ва ҳукумати британияи кабирро истифода баред. инак шумо раводиди худро барои британияи кабир гирифтед. муборак бошад. раводид ба шумо имкон медиҳад ки то 26 ҳафта танҳо дар соҳаи кишоварзӣ дар британияи кабир бо профорс кор кунед. агар ҳангоми дар британияи кабир будани шумо ягон мушкилӣ ба вуҷуд ояд ва ё шумо ба кӯмак ниёз дошта бошед, шумо бояд ба гурӯҳи захираҳои инсонии хоҷагӣ ва баъд аз он ба профорс ё сафорати тоҷикистон дар тамос шавед. барои гирифтани маълумот дар бораи нақшаи шуғл, шароити корӣ, ҳуқуқҳо ва хизматрасониҳои дастгирии шумо барномаи ройгони Just Good Work-ро зеркашӣ кунед ки бо забони русӣ дастрас аст. ниҳоят бо ҳама гуна саволҳо ва нигарониҳо дар бораи ин барнома шумо метавонед бо телефони боварӣ оид ба муҳоҷирати бехатар ва сафорати тоҷикистон дар британияи кабир дар телеграм тамос бигиред. хуш омадед ба британияи кабир.